салом дӯстони азиз, имрӯз бо шумо гап мезанем дар бораи се марҳилаи одатро дар шахсияти худ тарбия намудан ва се қонуни асосие ки моро кӯмак мекунад то ин ки одатҳоро дар шахсияти худ нигоҳ дорем. бинед дӯстони азиз, се қонуни асосӣ аст ва якум қонун ҳамин аст ки барои он ки одат бо шумо доим истад, шуморо мебояд ки дар тоқагӣ, дар танҳоӣ дар шахсияти худатон одатро тарбия карданро шурӯъ накунед. яъне агар шумо хоҳед ки любой намуд привичка дар шумо тарбия шавад, шумо бояд ки танҳо ҳамин корро сар накунед. барои чӣ? Барои ки вақте ки шумо тоқаен, танҳоен, ҳамин корро сар мекунед, як рӯз, ду рӯз, се рӯз мекунед, чорум рӯз мепартонед. барои ки ҳамун атмосфера, ҳамун атрофиён круге надоред ки шуморо доим поддержка кунад ва шумо боло хезед. дуюм қоида ҳамин аст дӯстони азиз ки шумо ҳангоме ки дониш меомӯзед, знания мегиред, ана ҳамин донишҳоро муҳим аст ки дар атрофиён, дар шахсоне ки шумо мехоҳед ки ҳаваё развиватсия кунанд, пешравӣ кунанд, ҳамин донишҳоро додан дар кор. бинед, ду фарқияти байни дониш ва пул аст. пула мо шумо чӣ қадар ҷамъ кунем, вай зиёд мешавад. лекин агар дониша мо чӣ қадар дар шахсияти худамон ҷамъ кунем, тақсим накунем, вай ҳамон қадар ба мо зарар расонданаш мумкин аст. барои чӣ? Барои ки мо чӣ қадар дониша ҷамъ кунем, амал накунем, вай ба мо фоида намерасаду зарар мерасонад. барои ҳамин қадр дониша гирифтан дар кору тақсим кардан дар кор, яъне дилитсия кардан дар кор, дар атрофиён додан дар кор. чӣ қадаре ки фаромӯш накунед, мо дониша ба атрофиёнамон медиҳем, меомӯзонем, ҳамон қадар мудроси мо, фаҳмиши мо, ақлу дарки мо зиёдтарак шудан мегирад ва донишҳои зиёд боз ба шахсияти мо омадан мегирад. ҳамина ҳеҷ вақт шумо фаромӯш накунед. ва қоидаи сеюме ки мо шуморо кӯмак мекунед барои одатро дар шахсияти худамон тарбия кардан, ин ҳангоме ки шумо мехоҳед таслим шавед ва ҳама корро партоед, ана ҳамин ҳолатда шумода муҳим аст ки ҳаракати худро ду баробар зиёд кунед. удвоити сила меган. Когда вам захочется всё бросить, удвоите сила. яъне шумо бояд ки ду баробар зиёдтарак ҳамин ҳолатда ҳаракат кунед, ду баробар зиёдтарак меҳнат кунед. ана ҳамин ҳолатда шанси зиёд аст ки шумо ҳамин давраи ҳолати ногувора паси сар кунеду пешравӣ кунед. ин буд се қоида. анаку се марҳила барои тарбия кардани одатҳоро барои шумо гап мезанам дӯстони азиз. барои любой намуд привичкаро дар шахсияти худамон тарбия кардан мода дар кор аст 66 рӯз. се марҳила қати тақсим мешавад 22 рӯзӣ. барои чӣ мо метавонем ки любой одата дар шахсияти худамон тарбия кунем? новобастагӣ дар кадом синну сол ҳастем. дар видеои пештара ман гуфтам ки мозги одам то даврае ки вай мемурад, вай инкишоф меёбад. вай дар инкишоф аст, вай ҳеҷ вақт чӣ аз инкишофи худаш боз дошта намешавад. барои ҳамин вақте ки мо дар шахсияти худамон одати навро тарбия мекунем, мо ҳамин аст ки нейронҳое ки пеш дар дохили мо буд, ҳамон нейронҳоро мекушему, нейронҳои нав развития пайдо мекунем, нейронҳои навро дар шахсияти худамон месабзонем, авҷ мегиронем, нейронҳое ки дар он привичкаҳои нав, одатҳои нав ҳастанд. анаку бинед дӯстони азиз, се давра аст, 22 рӯзӣ дар умум 66 рӯз мешавад. давраи якум разрушения ном дорад, яъне даврае ки шумо ана ҳамон нейронҳои одатҳои баду пештара доштаатонро мекушеду одатҳои навро дар шахсияти худатон тарбия кардана сар мекунед. аз ҳамада давраи қиинтарин ан ҳамин 22 рӯзи аввал аст ки шумо бояд ки ҳамин 22 рӯзи аввала сахт тоқат кунед. давраи дуюм ин установка ном дорад, яъне вақте ки нейронҳои баъд кушта шуданд, пештара кушта шуданд, нейронҳои нав дар дохили мо, дар майнаи мо, дар шахсияти мо тарбия ёфтана сар карданд, онҳо установка шидана сар мекунанд. дар давраи дуюм шумо ҳис мекунед ки тамоман дигаргунӣ нест дар шахсияти шумо, тамоман дигаргунӣ нест ки ҳамон одат дар шахсияти шумо тарбия шуда бошад. лекин дар ана ҳамин ҳолат муҳим аст ки шумо дарк кунед ки дар ҳақиқат дигаргунӣ ҳаст. шумо ҳамин чиза намебинед, дарк намекунед, лекин ҳамин ҳаст. дар ана ҳамин ҳолатҳо бисёри одамо самнени пайдо мекунанд ки ҳамин корои ма просто такай бефоида, хубуш биё ҳамин коро накунам. лекин ана ҳамин ҳолатда, ҳамин ҳолати установка кардани
привичкода, яъне дар 22 рӯзи дуюм, марҳилаи дуюмда мо шумода муҳим аст ки агар ки дар шахсияти худатон дигаргуниро надидед, ҳаракат кунед, пешравӣ кунед, 22 рӯзи дигарро боз тоқат карда ҳаракат кунед. Ва давраи 22 рӯзи сеюм ин давраи интегратсия ном дорад, ки дар ин давра дигар ҳамон одатҳое ки шумо сар кардед дар шахсияти худатон тарбия кардана, ҳамин одатҳо дар шумо дигар анҷом доданашон осон мешавад. Мисли ҳаррӯза падходтон мешавад. Чихеле ки саҳар аз хоб мехезед, роз душ медроед, дандонотонро мешӯед, душ мекунед, ё ки масалан мехезед завтрак мекунед, ё ки ягон кори дигар мекунед. ҳамин одатҳоро барои шумо масалан саҳархезӣ бошад, китоб хондан бошад, варзиш бошад, медитатсия бошад, аффирматсия бошад, визуализатсия бошад, дигару дигар одатҳое ки шумо мехоҳед дар шахсияти худатон тарбия кунед. Ана ҳаминҳо мисли одди ҳамин хел обични кор мешаванд, ки шумо ҳар рӯза анҷом медиҳед. Ва ана ҳамин ду марҳилаи аввал ки разрушени установка ном дорад, ҳамин ду марҳилаи аввал яъне 44 рӯза гузаред, 22 рӯзи охиришда шумода ана ҳамин давраи интегратсия, ҳамон одатҳо дар шахсияти шумо тарбия мешаванд аллакай, дигар шумода осон мешавад ҳамин одатҳоро анҷом доданша, и худатона ҳамин хел сабук ҳис мекунед. Ва барои одамое ки мехоҳанд ки ҳамин одатҳои шахсони муваффақ дар шахсияти худашон ташкил кунанд, тартиб диҳанд, тарбия намоянд, ман марафон сар додам, марафони як рӯз ду рӯза не, 66 рӯза, ки мега марафон ном дорад, ки ном дорад шахсияти мехостаатро дар худат тарбият деҳ. ана ҳамин хел марафон аст, марафон пулакӣ аст. Барои маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp ман мемонам, метавонед ки ба гурӯҳи мо дохил шавед, дар ҳамин марафонро гузаред ва дигар одатҳои шахсони муваффақ дар худатон тарбия кардана омӯзед. Дар марафон бо омӯзишҳои ройгон мешавад, ҳамашон дар ҳамин курс дохил мешаванд. нархи марафон 200 сомон аст барои 66 рӯз. бар ҳама шахсоне ки хоҳишманд ҳастанд нависед, ҳамкорӣ мекунем, ҳам шумо пешравӣ мекунед, ҳам мо аз пайи сохтани зиндагии беҳтарин мешавем. саломату сарбаланд бошед.